Ака бобоҷон, я мардум ҳамаш айхида довольны, 100%. Бугу омадан гира бепарво бурда оварда ҳам мегирем. Зинда бошед, ака. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, дӯстони азиз, иншааллоҳ ки хуб ҳастед. Ина баъди як соати дар раҳ биромадан барои намози асра хондан омадем, иншааллоҳ. Ҳатти бачаҳо камтар перерыв мекунем, бо иншааллоҳ сафара давом медиҳем. Боқи Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, дӯстони азиз. Ина ҳам мошине ки реклама кардагиян, ина омадем ва кафе Шаҳри Сабз барои ужин кардан. Бача омадан, намози хуфтана хондан, шароити торат кардан, намоз хондан, ҳама шароитҳо ҳаста, иншааллоҳ. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, иншааллоҳ, бародаро. Худо нигаҳбонатон. Кафе Шаҳри Сабз ҷои тораткунӣ, намозхонӣ, иншааллоҳ, ҳама шароитш ҳаста. Кафеи хуба, иншааллоҳ. Бачаҳо дурун дар дуромадагиян, ҳози заказ кардан хурдестанд. Рости, кадомеша мепурсем, ки мисол биен дар видео отзыв бисен, не гуфтесем. Ҳаминҷа, иншааллоҳ, барои ҳаматон совет метавонам, агар кадоме хоҳиш боша, биям. Ҷошунам, алҳамдулиллоҳ, тоза. Ина водитель. Салом алейкум, ака. Бачаҳо дар чӣ мегӯн? Ина водитель конкретно бача зура вежливый хеле. Скоро ман водитель ёфта бигирам мардум. Беҳтарин, беҳтарин водитель. Ин ай бародарон. Пастар меомада кафе мо ҳаминҷа. Бира қори як чиз мардум. Сухан карка. Салом ҳамада ту ман. Шафёро биё, чоқро мети. Шафёро ҳама чой не, тамоми нӯшу неъмат метӯшам. Ман одами камерагӣ нестам. Ҷошон, алҳамдулиллоҳ, бародаро, тозаай, муомилашонам хубай. Иншааллоҳ ки кадоме хоҳиш боша, инҷо биям. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Рел qayerga yetibdi? Алайкум ва раҳматуллоҳ, дӯстони азиз. Шериф гуфтаки биён, ҳамон мошине ки буд, ҳамон мошина аз сабабе ки 15-16 соат дар раҳ омадем ва ронанда ки монда кишид, иншааллоҳ, давом меравад, дар дигар мошин мегзарем. Ҳам хеле мошина ҳозир, иншааллоҳ, рафтон нишонтон метиҳем. Ина, бародаро азиз, биён. Ина, бародаро азиз, ҳамун ҳамун мошин бо, иншааллоҳ, ки давом меравад як 8 соат дигар. Туда абра намерем, иншааллоҳ, бо дар видео мекунем, нишонтон медиҳем. Аллоҳ нигаҳбонтон. Салому алайкум. Ассалому алайкум, бародаро азиз. Ай Қазоқистон биромадем, иншааллоҳ, дар Россия медроем. Hech kim to'xtatmadi. Bir joyda to'xtatdi, men tanga Дуогӯ бошед, иншааллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонтон. Yur yursang urmaydi. Сарҳади байни Қазоқистону Россия. Urmaydi, 100 yurib. Салому алайкум, дӯстони азиз. Як бори дига ина биромадем ай граница, тарафи Москва ҳаракат бароем, иншааллоҳ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Даромадгоҳи Россия. Бачаҳо гирифтан, печатора задан. Алҳамдулиллоҳ, ки дар сафар мебиёем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародари азиз. Ин ай граница биромадем, тарафи Москва рафтаистем. Алҳамдулиллоҳ, ҳамаш ба хайр гузашт. Водитель, ина бародаро, ҳама, алҳамдулиллоҳ, ки соза. Хуб, салому алайкум як борга, дӯстони азиз. Ина омадем ай сарҳади Қазоқистон ба мошини ина ака, ина дарунаш, ина салонаш, иншалло, мошин беҳтарин аст. Ина бо ҳам мошини аввалангие ки мисол мо ай Москва омадагӣ будем, мо мерем тарафи Москва, иншалло. Ина, бародаро, ина ака водитель. Ака, Одамон пурсида, чӣ рафтам. Ина, бародаро, омадан, иншалло, ҳама каса бе ягон камбудӣ. Дуогӯ бошед, иншалло, бо давом меравад, иншалло, видео мекунем шумо. Ина, дӯстони азиз, омадем чойхона барои намози асра хондан, барои обед. Беҳтарин ҷой, ҳам нархиш дастрасай, ҳам хӯрокҳош созан, иншаалло, беҳтарин ҷой. Ина, бародаро, дар мошинан давоми раҳ. Ина, иншаалло, ки мерем. Худованд нигаҳбон. Иншалло. Иншалло, дӯстони азиз, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Аллоҳ нигаҳбон. Салому алейкум, я борга, бародари азиз. Иншалло, ки ҳай макон ҷое ки истодем, бигӯй, намози хуфтана хондем, ужин кардем, мерем тарафи Москва. Дар метро, иншалло, ман мекунам ҳамара. Иншалло, бародари худтон рафта мерасонем. Ин ака валитер, иншалло, ягон сухан мекунӣ, ака? Чӣ бигӯм охи? 100 бор съёмка карде, мардум омадан гиред, мана мо қабул кардам. Ба худо қасам, ҳақиқатам мегӯм, ака, беҳад одамиам, хеле весёлый, кати шӯхӣ карда то ҳаминҷа рамёра вақт даҷа намефаҳмем. Иншалло, аллоҳ нигаҳбон. Ҳамагитона тавсия метавон бин, иншалло. Иншалло, ки хубен, ҳисоб ҳивондодитон ба хайр бошад. Рӯзи панҷшанбе соати 14 мо аллакай дар роҳ ромадагӣ бидем. Ина рӯзи шанбе бомдод дури аллакай соати 4 намо дар Москва, аллакай пеши метро, Волгоградский проспект ку. Ака, гап зан, чӣ хебед, ина бародар? Салому алайкум, бародаро, ҳама тарафа, ҳама каса созетенҷе. Шукронаи Аллоҳ, соф саломат рафтем, омадем. Рӯзи панҷшанбе соатҳои 2 буд биромадем иҷа. Ина имрӯз, шукронаи Аллоҳ, соф саломат ҳама ба ҷову маконша расидак. Ҳама тарафа ништияка, 100 000 раҳмат, ҳама тарафа 100% мошино, ягон грамм Мошин, ака, али шида, ягон мошини бесифат буд ё ки ягон? Ҳама беҳтарин, ҳама 100%. Ҳай, короче, ман дигарон намедонам, ман 100% розиам, ҳама тарафа ништияга. Ин акай водитель. Ҳама розӣ, ҳама, лекин мардум гирехтаиса. Камера кам кам назеса, хина хӯрагем, мебахшем. Хай, акаҷон, шумо чи, ягон сухан мекунед, ягон камбуде буд, ака? Ака Анвар, чӣ бурдо? Ака бобоҷон, я мардум ҳамаш айхида довольны, 100%. Бугу омадан гира, бепарво бурда оварда мегирем. Зинда бошед, ака.